нархои помидор, картошка, болгарский пёс, каланфур, тухм, орд, шакар. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯзанги навори мо дар Хитой мешавад, яъне ки дар Хитой продуктаҳо, яъне ки хӯрокворо нархошон чӣ хел ҳастанд. Видеоро саросима нашида то охир тамошо кунед. Дар инҷо ровган, орд, тухм, каланфур, помидор, картошка, пёз ҳама нархоша гап зада медиҳем. Агар видеоро нақошида бошад, як лайкора фаромӯш накунед. ҳозир мо дар инҷо як супермаркети калон дар омадагимон. ҳозир нархоша барои шумо обзор карда гап зада мерем. Видеода лайк, подпискара фаромӯш накунед. Салом аз давлати Чин ва Тоҷикистон. Дӯстони азиз, видеоро саросима нашида то охирша тамошо кунед. Салому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз дар шаҳри Иу як магазини супермаркет дар омадем. Тамошо кунед. Дар инҷо ина мандарина мондааст 10.80 юан будааст. Яъне ки 10 юан сом 15 сомон мешавад, қариб 12 сомон, 17 сомон қариб килош. Мандарино ин дракон будааст. бахтиёрам якташу ки килош 25 юан, а? Аҳа. Як бӯи чеснок медиҳад. Ина тарбузо. Килош бахтиёрам 4 қариб 5 юан, 7.5 сомон қариб. Як килош. дар инҷо ина тарбуза будааст. Тарбуза бурида метиҳад 8 юан як килош. кафтолу анҷири қариб 7 юан як килош. 7 юан. короче хел монда 10 сомон мешавад. я сево будааст. бо ин помидорчора бинем. помидор, апельсин. инҷо бо нок ҳам будааст. донаи анор қариб 12 юан. где-то 18 сомон мешавад як қупчаш. дар инҷо ина бо бахтиёрам ин силива бошад. супермаркети калон инаира бинем. ай гандам чӣ хел гул карда мондааст. гандами искусния ё ки гандами живоя ро медонам. инҷа ширинҳо 19.90 будааст, қариб 20 юан. ина дар инҷо зеленҳо нигоҳ кунед чӣ хел аз шланго наме мебирояд. ин капустора салқин қапида меистад. карам 1 килош қариб 3 юан, яъне ки 4.5 сомон пули хел монда 1 килош. дар инҷо ина чеснок, зелен, пёз, гашнич, маи исмолоқ. ин гашничҳои калон набинед. ахилом як банчаш қариб 9 юан будааст, 13 сомон як банчаш. инаи пиёзо бошад ана 6 юан будааст, 9 сомон. 9 сомон 8 сомон тақрибан ҳамхел. ина бодирингора тамошо кунед. бодирингои калон 1 килош ва инҷа нависамондаи калонаш ва ин дарозо 1 килош 7 юан будааст, қариб 10 сомон 1 килош. ма ин бодирино бошад 1 килош 6 юан, 9 сомон 8 сомон тақрибан ҳамхел аралаш. дар инҷо ина маккара бинед. светной макка 1 килош маккара инҷа ба мондааст. 1 килош қариб 3 юан, яъне ки 4.5 сомон. ина ва дар инҷо болгарскира бинед. тезак, каланфур. ина болгарскира бинед чӣ хел калон. ина каланфури сур. инаи бо номуша чизе мегуфида. ина инҷа чеснок будааст. чеснока килош 11 килошай пачкашай ба хиёлам меда. пачкаш мумкин пачкаш 11.80 будааст. где-то 17 сомон тақрибан як пачкачаш. инҷа бо картошка будааст. тамошо кунед дӯстони азиз. нархҳои картошка пиёз дар Хитой 3 сомон
қариб 3 сомон. Ина пиёзам қариб 3 сомон ай. Ишам қариб 3 сомон. Ина нархи тухм. Нархи тухм як ячейкаш 25-80. Где-то 20 юан мон 30 мешава, бо 5 мон 7 сомон. 8 сомон. Где-то 38 сомон, 37 сомон тақрибан як ячейкаш. Так, 5-та, 10-та, 20-та, 30-та будааст. Хулас 38 сомон як ячейка тухм. Тақрибан нархи худмон як хел будааст. Хулас дӯстони азиз, продукта нархидои нархошам фаҳмида мерем чӣ хел будааст. Дар ин ҷо ба хӯён тухмои хонагӣ аст. Донаш мефурӯшад ки хел ячейка карда мефурӯшад қариб 7 юан, яъне ки 10 сомон мешавад. Тухмои хонагӣ. Дар ин ҷо шакар будааст. Шакар пули шакар 4 юан, где-то хоб 6 сомон. Нархи худмона 6 сомон мешавад. Так, 1 юанмон 1.5 сомон ай. Инҷа бо чӣ бошаи? Сафед қанди сафедча бахӯм. Инҷа бо шоколадча, мармелода, халвай, плюс ҳамкели. Ина инҷа набот будааст. Инҷа орд. Килои набот 7 юан, яъне ки 10 сомон мешавад. Килои орд ана 5 юан, 7.5 сомон. И бахӯрам и орди гандума, инаиш сафед ай. Орди сафед, орди сиёта. Инаиш қариб 7 юан, яъне ки қариб 10 сомон мешавад килош. Қариб 10 сомон бошад 50 килош. Оҳо. Нормальни. Инаи бахӯрам сухои молоко ино. Аҳа, сухои молоко нархошон 6 сомон, иш қариб 7 сомон зиёдтар. Инҷа ана бринҷ будааст, чӣ будааст? Инҷа бо дига хел намуд. Инаишо нафаҳмидам чӣ боша. Ёша нафаҳмидам. Инаиш бринҷ ба хиёлам. Бринҷ. Ва дар ин ҷо мағз аст. Ана мош, лубиё, нахуд. Ана тамоша кунед дӯстони азиз, айяла меем ҳозир. Ана лубиё 1 килош 12.98 будааст, яъне ки 17 сомон қариб. Инҷа ҷида будааст, синҷид. Синҷид 1 килош ана қариб 11 юан будааст, тақрибан 16 сомон 1 килош. Так, ма ин чормағз боша чӣ боша? Нафаҳмидам ира. Инҷа синҷид, ина мағзи чормағз 1 килош 18.80 юан, яъне ки 19 юан боша, қариб 28 сомон 1 килош, тақрибан акам плюс минус. Ясам нисам хато кунем, ӯзо мепурсем. Инаи мағз будааст, бо мағз чормағза ба хӯрум нопухтагиш 12.80 юан будааст. Тамошо кунем, яъне ки 12.80 бошад 17 сомон, 17-18 сомон ҳамхел. Инҷа нахуто лубиё будааст, инҷа ба хӯрум лубиё. Инҷа мош. Моша нархаша 4 юан, яъне ки 6 сомон. Тамошо кунед, мош нархитои 6 сомон нархош. Ва дар ин ҷо бо лубияҳо будааст, приправо, ине бринҷ будааст, иниш 12 юан, яъне ки 18 сомон. 18 сомон бринҷ. аҷоибот. Ина седона. Ба хиёлам седона боша, чизе боша. Инаи ба хиёлам тухми чизе буд и. Хулас приправо. Ина тухми гаштича ба хиёлам дар инҷа. Хеле ранги седона бори тофтест 31 юан, яъне ки 46 сомон қариб. Тақрибан 46 сомон, 47 сомон қариб дар килош. Дар ин ҷо бо ина чизои қоқ будааст. Грибок қоқ. Хулас дар ин ҷо ина тезак қоқ ҳастанд, грибок ва инҷа ҳамун лубиёро дидем. Хулас дар ин ҷо бо моҳи фурӯш будааст. Оҳо, ана инҷа моҳӣ не, инҷа вай ҳамун чизои худшон ай. 1 килошай донашай қариб 30 сомон наиста мондааст. Пухта метавад 30 сомон намедонам ки. Инҷа моҳӣ будааст. Яхай болош ях тамошо кунед.
1680, 1380, 2480. Ana 2480 bo'lsa где-то 37 somon hamkil meshawada 1 kilosh. Har xil mo'yi bdas. Ina mormohi, akula, sambaqa. Xullas ism narxlari ham meshava. Inja chizira bu qitcha qadam ondas. Dar injo ina mohi o qisqichbaqa o chunchi balo ina ilame chiza xurda istadi. Xullas do'stlar aziz aysi meremosda mo'y qati men xilora yakta qadam ondas. Narxi ino yaktash 1480 yuan. Maqolim kalonusha maydatar arzontar 1480 bo'sha. Xo'p. Ya'ni ki 15 yuan bo'sha 37 somon yak donash. Xullas aysi koks meten inja mohivo bdas. Mohiyo живой mohi. Dar injo bu chizi has. Darunda gasheste ishidam ondas inja. Tamasha xo'pa bo'ladi. Xo'p, do'stlar aziz, bu diga jo berem. Rug'anosh ham bebinем, rug'an. Основной rug'an. Dar injo chand somon bo'sha. Rug'ani simichka 74 yuan, ya'ni ki 100 somon, taqriban 100 somon ziyodtar. Yak baqlashkay 5 litr. Dar injo bu rug'ani Makka mudas 89, qarib 90 yuan. Xullas 100 yuan mum do'stlar aziz 150 somon meshawad ki in 90 yuan taqriban 80 135 somon ay simichka ay Makka Johori. Xullas bo'zja in pista bo'sha chi bo'sha rug'ani pista bo'sha 160 yuan. Xela pul budas. 100 yuan mon 150 somon gruba meshawad. Xo'p. Hay narxoy orda dedi narxoy gandinay rug'anoy zig'ir bo'sha chi balo sipsiyo budas 22.90 maqulum rug'ani zig'iray. Xo'p, 4 somon taqriban. Inja bu ana rug'ani Makka 82.90 ya'ni ki 120 somon meshava taqriban plus minus. Hamkeli. Xullas bu chidan nishon bitem dar injo barای چیزای خودمون در کاری. نکنه این محصولات خشونی جا چیپس تیپس و چمچی بالا همکلی. bu برای ما چی اینترسنی بود. اینترسنی در اونجا نپیتگاه هستم مخیالا نباشد کنیم اینجا تخم و خمیر و چمچی بالا مکه همکلی. ana napitko ra tamosho mekinем, Pepsi napitko. Ya'ni ki kola. Xo'p, men Coca-Cola 15.80 yuan budas. Pepsi darozako. Tamosho kinen 15.80 bo'shak, где-то 20 somon ziyodtar meshawad. Maydash ana arzontar, где-то 16 somon yakta maydas. Men 16 somon das. Nesh 3 yuan budas. Yaktash ya'ni ki 6 somon, 4.5 somon. 4.5 somon, mayno. Ija bu 90 kadas. Plus 4.5 somon. Ana kunja bu Sprite budas. Sprite 5 chil budas. 5 chil yuan. Puli xidmonda taqriban 9 somon hamxil meshava. Inja Fanta ina Coca-Cola 1.5 litr bo'sha, 2 litr bo'sha. 2 litr budas. 620 budas. Где-то 9 somon. Hamxilda 9 somon, qarib 10 somon meshava. Qarib 10 somon. Xullas plus minus narxosh qarib 1 xil astan. Inja bo'yna Pepsi 220 yuan budas. Xela inja arzon Pepsi yo. Dar magazino amira 10 yuan mefurshad, ya'ni ki 15 somon. Yaxshilаш 8 yuan mefurshad. Dar unjo dobri sok budas bu. Oy begas 1.50. Ya'ni ki 3 somon qarib. 2.70. Las hamkeli napitko dar inja
тамошо кунед. Инҷа хидмонда тропик астку, аз Ӯзбекистон биромайса, аз Тоҷикистон хидмон биромайса, стили ҳамин тропик тамошо кунед. Мазаш беҳтарин аст. Ранги тропик астку. Ва дар инҷо ина добри соко. Қариб 14 юан, яъне ки 19 сомон. Қариб 22 сомон мешавад. Як добри сокошон. Хулас бисёр чизошон ҳастан. Ози упарам як мезгарем. Тамошо кунед дӯстони азиз. Хулас тақрибан плюс минус нархошон ҳам ки қариб як хел будааст, камтар бо қиматтар ҳам аст, арзонтараш ҳам аст. Инҷа кунам шиша пишаҳо, падаркаҳо дар инҷа. Хулас супермаркети як калон омадем, нархош ҳам хел будааст. Дӯстони азиз, видеомо маъқул шуда боша, як лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Нархои хитоя диден дар маҳсулотшон чӣ хел ҳастанд дар супермаркетшон. Ина дар инҷо ина шоколад қанто. Як ҳамхи кам нишон дода мерем. Ҳамин пичинош будааст, нархошон навистагӣ нест. Обши нависта мондаст, махбарем инҷа мармалод. Дар инҷо бо ина дига мармалод чизоҳо. Хулас обши ҳамаш ба хиёлам 1 килош 19.8 юан будааст. 19 яъне ки 80. Қариб 30 сомон килош ба хиёлам ҳамиёра. Хеле ина пешак нишон метем. Хулас хай бисёр нархора дидем дӯстони азиз. Основной ҳамин руған, орду, шакару, қанди сафеду ҳам хеле чизора хай дидем. Видеомо маъқул шуда боша, як лайк, подписка. Из навор аз шаҳри Иуши дестай. Марҳамат. Видеои назад барои шумо тақдим мекунем. Маъқул шуда боша, лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Ин шоколадчаҳо ба хиёлам 1 килош дар инҷо 48-80 кадаст. Қариб 50 юан груба. Хоб 40 юанамон хеле пул мешудааст. Так 20 юанамон 30 сомон мешава. 60 чанд сомон, қариб 70 сомон да 1 килош. Қариб 70 сомон. Боз дар инҷо омадем дӯстони азиз, нархои помидор, гулкарам тамошо кунед. Нархои помидормон 5 юан, яъне ки 7.5 сомон 1 килош. Ин розови будааст. Инош субсирх. Ишам қариб 7.5 сомон. Ина нархои помидор дӯстони азиз диден. Нархои помидор, картошка, болгарский пиёз, қаламфур, тухм, орд, шакар, нархоша ҳамаша фаҳмидем дар шаҳри Иу, яъне ки Хитоида чӣ хел ҳастанд. Дар инҷо ина савзӣ будааст. Савзира нархошон так кадомаш бошад нависта мондаст, намондаст. Где-то 3 сомон. Яъне ки 3.5-4 сомон инҷа. Ина еш 3 юан будааст, ина еш қариб 2 юан. 4.5 сомон, 3 сомон савзӣ. Инҷа бо каду будааст. Каду 4 юан, яъне ки 6 сомон. Инҷа чормағз ҳам хеле будааст. Чормағзош нархои ин ай дига чиз нахӯрам. Инаи тарбуз боша, харбуза боша. Хулас нархоша дидем дӯстони азиз, ҳам хеле нарх наво дар Хитой. Ина дар инҷо зардолу ё ки шафтолу варини ҳам будааст. 13.14 кадам монда, 13.90. Қариб 14 юан, 19 сомон, қариб 20 сомон мешавад қичаш. Дар инҷо слишни маслаҳо ҳастанд. 34, 21. Хулас ипара так шампун, пампун чизе боша, инҷа йогурт боша, напиткоай. Инҷа хулас шуда чизе ҳастанд. Хеле инҷа маҳсулото чизои тайёр буда, сананг шаурма боре. Дар ин пара бо уна манту тайёр карда мондаги. Мантуи майдак ба хӯлам. Манту
tayyor budi است. رنگ پولیمون تayyor کردن اونات که مانکو بوده است. خلاص با بسیار چیزا هستن. چیزا چون که نفهمیدیم. در اینجا اینا ماکارونا بوده است. ماکارون نه اینو مکه بوده است. مکه برای با خروطه چیزی هست. این بخیالم خمیره چیزی هست تیار کده مونده است. نفهمیدم یورا. اینجا ساسیسکو تیار کده مونده گی. خلاص دوستان عزیز نرخو را دیدیم. بسیار چیزا هستن. اینا از دست آمده که برای شما نشون داده گپ زده رفتیم. ویدیومون مقبول شده باشه. یک لایک نفوذ کردن فراموش نکنید. در خدمت شما اکمال جان علیگوی که خلق فوتوگرافی از شهر چین نوارده هستیم و مردم خدمت یک بار بیند نرخوشان چقدر اشتریان. پس مقصود رو نرخوشان دیدیم دوستان عزیز. سلامت باشید.